ҳолати қасду хусумат ва бадбинӣ боис мешавад ки хонаи шаҳрванд Алексей Шмаков сокини ҷамоати деҳоти сарбанди ноҳияи Спитаменро бадхоҳонаш оташ зананд. дар натиҷаи ин ҷинояти қасдона хонаи истиқоматӣ ва молу амволи он ба коми оташ меравад. мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен шахсияти иҷрокунандаи ҷиноятро муайян намуд ки сокини маҳаллӣ Анатолий Гудов мебошад. Что-то они поспорили и подрались. Я ему чуть-чуть пощечину дал там. Махмуд меня разнимал. Потом, после драки я зажег и ушел тоже. гумонбар шуда дастгир ва нисбаташ бо моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ қасдан несту нобуд ё вайрон кардани молу мулк парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. хабар медиҳад шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен.